имрӯзҳо зиёд ба мушоҳида мерасад, ки шахсони алоҳида рӯ ба талбандагиву садақаҷӯӣ оварданд. Шояд дар ҳақиқат баъзе аз онҳо муҳтоҷ бошанд, аммо корбарии милитсия ҳолатҳои баръаксро низ нишон медиҳад, ки шахсони умуман ба кӯмаку ёрмандӣ эҳтиёҷ надошта шуғли гадоиву талбандагиро мояи рӯзгузаронӣ ҳисобиданд. Кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд мардумфуребӣ ва чеҳраи аслии ҳамин гуна як оиларо ошкор намуд. Шаҳрванд Раҳимова Тутихон Ҷумаевна соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи маҳаллаи Румони ҷамоати диҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷалби фарзандони ноболиғаш дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба ҳамин гуна фаъолият одат кардааст. Шавҳари номбурда Шаҳрванд Ғафуров Муроҷон Мирғафурович соли таваллудаш 1987 дидаву дониста барои машғул шудан ба талбандагӣ ва садақаҷӯии онҳо мусоидат карда ҳамарӯза тавассути воситаи нақлиёт онҳоро ба нуқтаи фаъолият саҳни маркази савдои Амид воқеъ дар маҳаллаи 13-уми шаҳри Хуҷанд дастрас ва бозпас мегирад. Электромобили гифтам амин кади овардамон даят сони шаба аслану гром рафтам. Чанд хона доред? ду хона ани модарам ки сете ин коро бас мешад, адом мешад. Аин брондо мебирем аин рӯзо. ин дар ҳолест ки зану шавҳар солиму бардам ва қобилияти кор кардан доранд ва бо назардошти шароити хуби зиндагӣ, манзили истиқоматӣ ва 3 адад воситаи нақлиёт, аз ҷумла воситаи нақлиёти электромобил, фақириву бенавоӣ ва эҳтиёҷмандиро ба онҳо нисбат додан рост намеояд. 3 та нақлиёт дорам, як чайка мекардам, 2 та аренда додагӣ, рӯзаш 70 сомон, як мава 2100 сомон мешад. зимни санҷиш муайян карда шудааст, ки Шаҳрванд Муроҷон Ғафуров дар ҳоле ҳамсару фарзандонашро ба талбандагӣ сафарбар ва аз ин ҳисоб ба муфтхӯрӣ одат кардааст, ки худ тавассути воситаи нақлиёти гаронарзиш, гаштугузор ва боз 2 адад сабукравро ба иҷора дода даромади пулӣ ба даст меорад. Талбандагиву гадоии ҳамсар манбаи иловагии даромад барои ин оилаи солим аст. аз таъсири пеш бурдани рӯзгори носолим 2 фарзанди хонавода, ки хонандаи мактаб мебошанд, на ҳамавақт дар дарсҳо ҳозир мешаванд. бо мавҷудияти шароитҳои моддӣ воқеан наметавон ин оиларо ба табақаи ниёзманди ҷомеа мансуб донист. ман мошини гифтагӣ Ғафуров Муроҷон 70 сомони аренда медодам, якма ҳозир 150 договорка гифтагӣ. баъд 1 сол мошина нима меша. ҳар рӯз как надо пулаша додосам пеш. агар дертар тед занг мезанам? як рӯз 2 рӯз агар ба ногу кор нашудам телефонка пул меписам. ба таъкиди милитсия омили асосии рӯ ба муфтхӯрӣ овардани инсонҳои солим раҳмдилии мардуми хайрхоҳ аст, ки бо қонеъ кардани талаби садақаҷӯ сафи гадою талбандаҳоро зиёд кардааст. ин дар ҳолест, ки мумкин аст хайру эҳсонро ба интернатҳо, хонаи маъюбону бепарасторон ва дигар корҳои ободонӣ ба манфиати ҷамъиятӣ нигаронда шуда сарф намуд. кормандони милитсия бо оилаи Ғафуровҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида огоҳ карданд, ки аз ин шуғли ба шахси солим номуносиб худдорӣ намоянд ва ба меҳнат ва зиндагии солим машғул шаванд. дар сурати такрорёбӣ тибқи талаботи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд.